мулоқоти эмомалӣ раҳмон бо разведчики хориҷии Русия. тоҷикистон вазифадор шудааст ки дар мавсими кишту кор ба Қазоқистон аз обанбори Қайроқум об сар диҳад. дар тоҷикистон портали нави ба қайдгирии бекорон ташкил карда мешавад. заминҷунбии маргбор дар Индонезия. эмомалӣ раҳмон бо директори хадамоти разведкаи берунии Федератсияи Русия Сергей Наришкин, ки бо сафари корӣ ба Тоҷикистон рафтааст, мулоқот кард. дар рафти мулоқот маҷмӯи масъалаҳои вобаста ба таъмини амният баррасӣ гардид. тавре ки хадамоти матбуоти раис ҷумҳур иттилоъ медиҳад, ҷонибҳо ба муҳимияти таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар самти мубориза алайҳи терроризм, экстремизм ва ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ, бахусус қочоқи маводи мухаддир ва силоҳ, киберҷиноятҳо ва дигар намудҳои таҳдидҳо ба амнияти миллӣ таъкид карданд. эмомалӣ раҳмон бо Сергей Наришкин масъалаҳои ҳамоҳангиҳои минбаъдаи амалҳоро дар самти муқовимат ба хатарҳои мавҷуда, ки аз ҷумла бо тамоюлҳои паҳншавии идеологияи тундгароии динӣ алоқамандӣ доранд, муҳокима намуданд. гуфта мешавад, қазияи Афғонистон низ дар маркази диққат қарор дошт. дар рафти суҳбат атрофи дигар масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавии мубодилаи афкор сурат гирифтааст. Қазоқистон бо Тоҷикистон дар бораи интиқоли об тариқи обанбори баҳри Тоҷик, ки аз Тухтакул партоб мешавад, созиш ҳосил кард. ин маълумотро хабаргузории Казинформ бо истинод ба вазири экология, геология ва захираҳои табиии Қазоқистон Серикали Брекешев расонаӣ кард. ба иттилои манбаъ, тибқи созиши ҳосилшуда, Тоҷикистон вазифадор шудааст ки дар мавсими обёрӣ аз ҳисоби ҳиссаи Қирғизистон дар оби дарёи Сирдарё обро бояд аз обанбори Қайроқум сар диҳад. ин миқдор об дар Ӯзбекистон истифода нашуда ба Қазоқистон бояд гузарад. ба гуфти Брекешев, байни Қазоқистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон тавофуқ ҳосил шудааст. дар хабар саҳеҳ маълумот дода намешавад, ки Қирғизистон дар оби обанбори Қайроқум чӣ ҳисса доштааст. ҳамчунин маълум нест, ки ба ивази захираҳои обӣ аз ҳисоби лимити Тоҷикистон ин кишварҳо чӣ медиҳанд. тобистони соли равон зикр шуда буд, ки Қазоқистон ва Ӯзбекистон реҷаи кори обанбори баҳри Тоҷикро дар давраи авҷи мавсими обёрӣ бо Тоҷикистон мувофиқа мекунанд, то ки кишоварзони вилоятҳои Қизилорда ва Туркистон бо об таъмин карда шаванд. гуфтанист, дар давраи баҳору тобистони соли 2020 Тоҷикистон аз Сирдарё 1 миллиарду 450 миллион метри мукааб об гирифт, ки 460 миллион метри мукааб ё худ 24% камтар аз ҳаҷми пешбинишуда мебошад. дар Тоҷикистон портали нави ба қайдгирии бекорон ташкил карда мешавад. ба иттилои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, ин барнома барои коҳиш додани сатҳи бекорӣ дар Тоҷикистон кӯмак мерасонад. Мирқурбон Наимов, барномасози ин портал, аз Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст, рӯнамоии низоми мазкур бо иштироки ҳайати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дирӯз 21 ноябр баргузор гардид. ин барномаи рақамӣ то ибтидои соли 2023 омода ва барои истифода ба аҳолӣ пешниҳод мегардад. ба гуфтаи Наимов, ин низом аз ду қисм таҳия шуда, қисми аввалӣ барои мақомоти шуғли аҳолӣ ва қисми дуввумӣ барои шаҳрвандони кишвар пешниҳод мегардад. Мирқурбон Наимов афзуд, пас аз роҳандозии ин низом, шаҳрвандон метавонанд, ки худро ба тариқи онлайн ба қайд монанд ва масъулини шуғли аҳолӣ дархости онҳоро таҳлил ва баррасӣ намуда, ба корҷӯён корҳои муайян ва дигар хидматрасониҳоро пешниҳод менамоянд. дар ҷазираи Яваи Индонезия рӯзи якшанбе заминларзаи шадиде рух дод. нерӯи он 5.6 дараҷаи Рихтер баҳо дода мешавад. дар натиҷаи заминларза ба камиаш 162 кушта, 300 тани дигар ҷароҳат бардоштаанд. қариб 14 000 сокини ҷазира аз манзилҳои худ маҳрум шуда, ҳоло дар урдугоҳҳо ҷойгир шуданд. губернатори Яваи ғарбӣ Ридван Камил хабар дод, ки шумори куштаву захмиҳо мумкин аст афзоиш ёбад. наҷотдиҳандагон ба ҷустуҷӯи сокиноне пардохтанд, ки эҳтимол зери харобаҳо дармонданд. ба иттилои наҷотдиҳандагон, заминларза бештар аз 2300 манзил, 4 мактаб ва 1 беморхонаву 1 масҷидро хароб кардааст. Индонезия дар ҳалқаи вулқонҳои минтақаи Уқёнуси Ором, яке аз минтақаҳои зилзилахези дунё ҷойгир аст.
бузургтарин заминларза дар Индонезия дар ҷазираи Суматра соли 2004 ва бо шиддати 9,1 дараҷа рух дода буд. он заминларза дар 14 кишвар эҳсос шуда 226 000 қурбонӣ дошт. нисфе аз 226 000 қурбонӣ сокини Индонезия буданд.